Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳама вақт қатимонен дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед. Боше ҳаматонда ҳурмат, раҳмат ва шукри Аллоҳ, соҳу саломат омадем аэропорти Жуковский да фур омадем ва ҳозир дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Хостем якам тарак шумода маълумот диҳем. Рости айхидам душанбе Жуковский дар ӯ видео ман гуфта будам ки 25700 рубл кати харида будам. Прямой рейс буд, но вақти самолёта шиштем гуфтан ки Қирғизия да заправка мекунад. В общем 7.5 соат парвоз кардем ва шукри Аллоҳ, соҳу саломат омадем. Ҳозир аэропорти Домодедово да қарор дорем ва вазъиятам тенҷа проверкам будем ки вообще неста, спокойно гаштестиям. Барои билет номером дар комментария ҳаста ки ҳама вақт метавонед занг бизанед, ҳаракат мекунем ки ҳамашда ҷавоб гардонем. WhatsApp дам прямой номер дам, но соати 12 шаб нева рӯзона 8-11 иншааллоҳ ҷавоб мегардонем ва нафарҳое ки мегӯянд ки тест пурсидан ё ки не, Сомон Айршам занг задам гуфтан дар корай ва хидм Урал компания билет доштум, ай Тоҷикистон омадан пурсидан. Ай Москва рафтан намепурсад Сомон Айр Урал ё ки ЮТР, но ай Тоҷикистон омадан хидма пурсидан. Бигем ки ҳама скода барои ки ҳам билет, ҳам тестам нишон додем ва баъдан гузаштем омадем. Барои багаж камтарак маълумот метиҳем ки Сомон Айр 20 кило багаж, 7 кило ручной зиёдӣ дар сари килош меспоре. Российски компаниҳо 1 кило ҳам шо багаж меспоре, зиёдтирам шо мисол багаж. Ва саволотон боша дар комментария менависед, ҳаракат мекунем ки як видеомона пурра барои комментариҳои шумо ҷавоб гардонем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, гапа зиёд намекунем. Сарбаланду хонавобод боше. Ҳурмат барои ҳамаш.